салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, ютуб канали мо як вақти муайян дар танаффус буд, яъне наворҳо дар ютуб канал пахш карда намешуданд. Ин сабабҳои худашро дошт. Акнун мо ба ютуб бармегардем, кӯшиш мекунем ки наворҳо ҳарчи бисёртар дар канал пешниҳод карда шаванд. Инчунин шабакаи мо дар телеграм канал низ фаъол аст. Аз ин рӯ обуна шуданро фаромӯш насозед, чунки дар он ҷо ҳамарӯза маълумотҳои кӯтоҳ ва наворҳои ҷолиб пахш карда мешавад. Ссилкаи телеграм каналро дар зери ин видео мегузорам. Дар имрӯза навор бошад, мехостам оиди бачадон, намудҳои бачадон, яъне намудҳои нормалӣ ва патологӣ ва дар кадом ҳолат ҳомиладор шудан душвор аст ё ин ки осон аст, мехостам ба шумо маълумот диҳам. Кадом намуди бачадон дар зан вуҷуд дошта метавонад? Якум намуд ин бачадони муқаррарӣ, яъне нормалӣ, дар ташхиси ултрасадо бошад ба нок монанд аст ва дар вақти ҳомиладорӣ ягон хел душвориро ба вуҷуд оварда наметавонад. Дуюм намуд ин сидловидная матка. Узри зиёд ки бо забони тоҷикӣ инро тарҷума карда натавонистам. Расмашро мегузорам ки шумо дида тавонед ки чӣ гуна бачадон аст. Дар бисёр ҳолатҳо чунин бачадон душворӣ барои ҳомиладориро ба вуҷуд оварда наметавонад, яъне зан метавонад ки бемалол ҳомиладор шавад. Вале мешавад ҳолатҳое ки баъзан вақт преждевременные роды мешавад, яъне зан тифлашро барвақт таваллуд мекунад, яъне 9 моҳи пурра наметавонад гардонаду дар 8 моҳагӣ, 7 моҳагӣ таваллуд кунад. вақте ки дар зан муайян карда мешавад ки сидловидная матка дорад, бояд ки дар назорати духтур бошад. вақте ки ҳомиладор низ мешавад, бояд ки ҳар моҳ дар назорати духтур бошад, аз ташхиси ултрасадо гузарад ва инкишофи кӯдакашро бинад ки чӣ гуна аст. сеюм намуд ин однороговая матка, яъне бачадони якшоха. Расмашро дар навор шумо аллакай дида метавонед. ин чӣ гуна бачадон аст? Яъне як кунҷи бачадон метавонад ки алоҳида ҷудо шавад, нағз инкишоф наёбад ё ин ки аз инкишоф боз мондааст. вақте ки зан бачадони якшоха, яъне однороговая матка дорад, бояд ки духтур мушоҳида кунад ки тухмдон дар ҳамон шохе ки алоҳида аст чӣ гуна инкишоф ёфтааст, чунки дар бисёр ҳолатҳо мешавад ки дар тарафе ки шохе ки тухмдон ҷойгир аст, нағз инкишоф наёфтааст ё ин ки аз инкишоф боз мондааст. Инчунин бояд ба гурдае ки дар ҳамон тараф ҷойгир шудааст аҳамият диҳанд. Масалан, агар шохи ҳамон бачадон аз тарафи рост бошад, бояд ба гурдаи тарафи рост аҳамият диҳанд. Мешавад ҳолатҳое ки вақте ки бачадони якшоха дида шавад, гурда низ инкишофаш сустар мешавад. бо бачадони якшоха ҳомиладор шудан душвортар мешавад. агар рафту зан бо бачадони якшоха ҳомиладор шавад, бояд ки дар таҳти назорати духтур бошад, чунки метавонад ки исқоти ҳамл шавад, яъне выкидиши шавад, преждевременные роды шавад, зан барвақт тифлашро таваллуд кунад ё ин ки воспалительный процесс, илтиҳоб дар зан дида шавад, чунки ҳамон шохе ки алоҳида ҷойгир аст, дар он ҷо бисёртар инфексияҳо, вирусҳо ҷамъ мешавад ва дар вақти ҳомиладорӣ метавонанд ки аз ҳад зиёд илтиҳобро ба вуҷуд биёранд. чорум намуд бачадон ин бачадони душоха ё ин ки двуроговая матка, яъне бачадон ба ду қисм ҷудо шудааст. дар бисёр ҳолатҳо мегӯянд ки зан ду бачадон дорад. вақте ки дар зан чунин бачадон дида мешавад, ҳар як қабати бачадон алоҳида ҷудо шудааст, яъне вақте ки дар зан бачадони душоха аст, ду эндометрий дорад ва цикли бенамозияш дар ҳар як шох гуногун аст. бо двуроговая матка ҳомиладор шудан душвор нест. зан метавонад ки бемалол ҳомиладор шавад, фақат ки хатари исқоти ҳамл, яъне выкидиш, преждевременные роды, яъне барвақт таваллуд кардан дар чунин занҳо зиёд мешавад. аз ҳамин рӯ бояд дар таҳти назорати духтур бошанд. инчунин ҳангоме ки дар зан двуроговая матка ташхис гузошта буд, бояд ки онро аз сидловидная матка фарқият кунанд, барои он ки дар ташхиси ултрасадо, яъне дар УЗИ, двуроговая матка ва сидловидная матка қариб ки як хел намуд доранд ва барои онро аниқ кардан бояд ки зан аз ташхиси гистероскопия гузарад ва бидонад ки оё дар ҳақиқатан ҳам двуроговая матка ҳаст ё ин ки нест. инчунин дар чунин занҳо, яъне дар занҳое ки бачадони душоха дида мешавад, бисёртар ҳомиладории дугонагӣ дида мешавад, чунки эндометрий дар ин ҳолат ду то ки аст, метавонад ки зан яку якбора бо ду тифл ҳомиладор шавад. агар рафту зан бо двуроговая матка ҳомиладор нашуд, танҳо як роҳ вуҷуд дорад: ҷарроҳии пластикӣ. тавассути ҷарроҳии пластикӣ ҳама тағйиротҳое ки дар бачадон дида мешавад, онҳоро бартараф мекунанд ва зан баъд аз он метавонад ки ҳомиладор шавад. панҷум намуд ин бачадоне ки дар қабати дохилияш девор дорад, яъне матка с перегородкой. вақте ки дар зан чунин бачадон дида мешавад, ҳомиладор шудан бениҳоят душвор аст. дар бисёр ҳолатҳо занҳо наметавонанд ки худашон мустақилона ҳомиладор шаванд. аз ҳамин сабаб вақте ки чунин бачадон дида мешавад, ба ҳар як зан тавсия дода мешавад ки ҷарроҳӣ кунанд, яъне ҷарроҳии пластикӣ, ва ҳамон деворае ки дар байни бачадон аст, онро мегиранд то ки зан тавонад ки худаш ҳомиладор шавад.
шашум намуд ин удвоени мад ки яъне бачадон ба ду қисм ҷудо шудааст ё ин ки зан ду бачадон дорад. Вақте ки дар занҳо чунин бачадон дида мешавад, ба ғайр аз бачадонашон ба ду қисм ҷудо шуданаш, инчунин гарданаки бачадон дуто аст, инчунин маҳбал метавонад ки дуто бошад. дар баъзе ҳолатҳо бошад ҳатто пешобдон низ метавонад ки дуто бошад. дар чунин занҳо бисёртар ҳангоми алоқаи ҷинсӣ бениҳоят дардҳои зиёд дида мешавад. ҳомиладор шудан бо чунин бачадон мумкин аст, вале дар бисёр ҳолатҳо бошад душвор аст. агар ки зан аз ташхис гузашта бошад, ягон хел патологияи эндометрий надошта бошад, метавонад ки худаш бемалол ҳомиладор шавад. вале дар бисёр ҳолатҳо вақте ки зан бачадоне ки дуто дорад, мешавад ки патологияи эндометрий дида шавад. аз ҳамин рӯ барои инро муайян кардан бояд ки зан аз ташхиси гистероскопия гузарад. акнун дар ин ҷо саволе ба миён меояд ки барои чӣ дар занҳо чунин намуди бачадон дида мешавад. шурӯъ мекунем барои ҷавоби ин савол аз давраи инкишофи ҳар як кӯдак дар батни модар. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, инкишофи ҳар як инсон шурӯъ мешавад аз давраи аввали ҳомиладорӣ ва дар ҳафтаи 13-14 он ба анҷом мерасад. инкишофи узвҳои занона бошад аз ҳафтаи 6-7 оғоз меёбад ва дар ҳафтаи 13 ба анҷом мерасад. аз ҳамин рӯ вақте ки зан ҳомиладор аст ва дар ҳамин марҳила ягон хел бемориҳои вирусӣ мешавад, ё ин ки бар организмаш инфексия медарояд, ё ин ки ягон доруҳое истеъмол мекунад ки барои ҳомиладорӣ хатар дорад, метавонад ки инкишофи узвҳоро вайрон кунад. ҳама намуд вирусу инфексия ва дигар бемориҳое ки вақте ки зан дар вақти ҳомиладорӣ бемор мешавад, инчунин истеъмол мекунад доруҳое ки ба организмаш зарар дорад, ба инкишофи кӯдак зарар дорад, метавонад ки чунин ҳолатҳоро ба вуҷуд биёрад. аз ҳамин рӯ ба ҳар як зан тавсия дода мешавад ки дар вақти ҳомиладорӣ, хусусан дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ, ягон хел доруҳои зарарнок истеъмол накунанд ки ба инкишофи кӯдак зарар нарасонад. дар ҳама намуд аномалияи бачадоне ки дар боло зикр шуда буд, дар занҳо бисёри вақт ягон хел шикоятҳо дида намешавад. занҳо тасодуфан метавонанд ки чунин намуди бачадонҳоро вақте ки аз ташхиси ултрасадо гузаранд, муайян кунанд. фақат дар ҳолати бачадоне ки ба ду қисм ҷудо шудааст ва ду маҳбал дорад, дар ҳамон ҳолат метавонад ки дард ҳангоми алоқаи ҷинсӣ, дард дар шикам, дард дар поёни шикам дида шавад. дар дигар ҳолатҳо бошад ягон хел нишонаҳо дида намешавад. дар ҳама ҳолатҳое ки муайян карда шуд ки зан ягон намуди ҳамин аномалияи бачадонро дорад, баъд аз ташхиси ултрасадо хубтараш мешавад ки аз гистероскопия гузаранд ва аз дарун бинанд ки ба ғайр аз душоха будан, ба ғайр аз перегородка доштан ё ин ки ягон аномалияи дигар доштан, даруни бачадон чӣ гуна аст, дар кадом ҳолат аст, даруни эндометрий чӣ гуна аст, то ки барои ҳомиладор шудан, барои нигоҳ доштани ҳомиладорӣ, барои нағз таваллуд кардан ягон монеа дучор нашавад. инчунин аз хотир набароред ки чӣ гуна аномалие ки дар зан дида мешавад, яъне тағйиротҳое ки дар бачадон дида мешавад, бояд ки кори тухмдонҳо низ дида шавад барои муайян кардани ҳомиладор шудан ё ин ки нашудан. инчунин ташхиси мард низ гузаштан хело зарур аст. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.